дар намоишгоҳи экспо 2026 тоҷикистон ояндаи сабзи худро муаррифӣ кард. дар ин ҷо аз обшавии пиряхҳо ва ҳифзи гуногунии биологӣ ҳарф заданд, аммо таваҷҷӯҳи асосӣ ба нақлиёт равона шуда буд. тоҷикистон тасмим дорад дар посух ба олудашавии ҳаво дар шаҳрҳои бузург автобусҳои барқиро ба таври густарда ба роҳ монад. вале амалисозии ин тасмими сабз мустақиман аз суботи захираҳои об вобаста аст, ки ин захираҳо нерӯгоҳҳоро ба кор медароранд. ин ҷо мушкил пеш меояд. бидуни мудирияти пурсамари об на имкони рушди энергетика вуҷуд дорад, на ҳифзи муҳити зист. бахши об арзиши баҳраҳои аз даст рафта дар саммит яке аз мавзӯъҳои меҳварӣ буд. дмитрий петкин, ҳамоҳангсози барномаҳои бонки ҷаҳонӣ, ҳушдор медиҳад, минтақа дар ҳолати буҳрони бузург қарор дорад ва усулҳои кӯҳнаи мудирияти об дигар коромад нестанд. Все знают о том, что воды в регионе. ҳама медонанд ки об дар минтақа афзоиш намеёбад. Хатарҳои муҳити зист воқеӣ ҳастанд. Минтақа нисбат ба ҳамаи кишварҳои дигари ҷаҳон бештарин осебро хоҳад дид ва ба ин хотир бояд ҳамин ҳоло омода шуд ва чораҷӯӣ кард. дар доираи чандин ҷаласа мавзӯи зарурати афзоиш додани таъсирнокии технологияҳои сарфакорона истифода бурдани об баррасӣ шуд. ҳоло ҳудуди 40% об дар низоми обёрӣ талаф мешавад ва танҳо 60% мақсаднок истифода мегардад. ин захираҳо имкони умедворӣ медиҳанд, ки сармоягузорӣ дар такмили муассирнокии оби заруриро барои таъмини кору манзил барои ҳамаи сокинони Осиёи марказӣ фароҳам хоҳад овард. барои он ки мудирияти обро ба роҳ монем, бояд шеваи чен кардани обро омӯзем. ширкати Microstep MAIS роҳҳаллеро пешниҳод кард, ки пойгоҳҳои ҳавосанҷиву обсанҷиаш аз ҷумла дар Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. Наше оборудование может помочь. дастгоҳҳои мо дар масъалаи муҳити зист ва ҳавосанҷӣ кӯмак мерасонанд. мо назорат мекунем, пешгӯӣ мекунем. дар асоси ченакҳои мо метавон тағйирёбии иқлимро баҳогузорӣ кард. дар Қазоқистон ширкати мо бештар аз 250 истгоҳ, дар Узбекистон бештар аз 100, дар Қирғизистон ва Тоҷикистон тарҳое дорад ва ин додаҳо дар ҳисобкунӣ ва таҳлил кӯмак мерасонанд. аммо экология ё муҳити зист на танҳо рақамҳои назоратӣ ҳастанд. гуфтугӯи амиқ дар ҷаласаи тарҳи One Health ё солимии воҳид сар зад. ин тарзи бархурд пизишкон, донпизишкон ва экологҳоро муттаҳид мекунад, зеро сиҳатии инсон бидуни сиҳатии ҳайвонҳо ва сиҳатии замин имконнопазир аст. дар шароити тағйирёбии иқлим ин пайванд аҳамияти бештар мегирад. бемориҳо гузаранда мешаванд, замин аз кор мемонад ва ифлосшавии об омори нигаронкунандаеро дар таваллудхонаҳои тамоми минтақа аз соҳили Арал то доманаи кӯҳҳо ба бор меорад. доктори илмҳои тиббӣ Саломат Махитсубова мутмаин аст, тиб дигар наметавонад ҳолати муҳити зистро нодида гирад. Насколько влияние климата есть. мо медонем ки таъсири муҳити зист ба саломатии бороварии занҳо то чӣ ҳад аст. ба маркази перинаталии мо аз тамоми минтақа маҳз бо бордории осебдор муроҷиат мекунанд. навзодон осеб доранд, таваллудҳо пеш аз вақт сар мезананд. пажӯҳишҳо нишон медиҳанд ки ин таъсир вуҷуд дорад. бисёри занҳо таъсир пазируфтаанд, камхунӣ доранд, ки ба паёмадҳои амиқтар ва таваллуди тифлҳои носолим оварда мерасонад. Рождение здоровых малышей. ширкатдорони саммит пароканда шуданд. касе аз нутқҳои расмӣ дар бораи фаровонии об шак кард, каси дигар ба низомҳои нави назорат ва обёрӣ умедвор шуд. аммо хулосаи воқеии нишасти остона на ин ҷо, балки дар ҳаёти ҳаррӯзаи сокинони Осиёи марказӣ бароварда мешавад. ченаки муваффақият ин хоҳад буд. оё об барои сокинони минтақа дастрастар хоҳад шуд ва шароити зиндагӣ барои навниҳолон бехатартар хоҳад шуд?